салом бинандагони азиз, наши навбати барномаи иттилоотии навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Мавҷигул Сайфуллоева. ҳукумати Тоҷикистон дар раванди идома бахшидани ислоҳоти соҳаи тандурустӣ ба масъалаҳои беҳтар намудани дастрасӣ, сифат ва самаранокии хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ, инчунин рушди шакли нави кӯмаки аввалияи тиббиву санитарӣ аҳамияти хоса медиҳад. Зеро миллати солим таҳкурсии ҷомеаи солим мебошад. Танҳо дар 15 соли охир бо мақсади беҳдошти шароити зиндагӣ ва кору фаъолияти самараноки табибон маблағгузории соҳаи тандурустӣ 19 баробар афзоиш ёфта, то имрӯз дар соҳа зиёда аз 20 барномаи миллӣ амалӣ шуда истодааст. Назорати қатъии сифати доруворӣ яке аз масъалаҳои асосии соҳаи тандурустӣ ба шумор меравад. Зеро то ба ҳол доруворӣ асосан аз хориҷи кишвар ворид шуда, сифати он дуруст муайян карда намешавад. Аз ин лиҳоз вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолиро зарур аст ки ҷиҳати бо таҷҳизоти муосир таъмин намудани озмоиши ташхиси маводи доруворӣ ва молҳои тиббӣ чораҷӯӣ карда, якҷо бо вазорати саноат ва технологияҳои нав, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ доир ба бунёди корхонаҳои истеҳсоли дору ва рушди саноати дорусозӣ бо ҷалби сармояи мустақим ба ҳукумати мамлакат пешниҳод манзур намояд. Таъкид мешавад дар паёми солонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Маҷлиси олии мамлакат. пешниҳоди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи эълон кардани марҳилаи нави обӣ 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ки аз ҷониби Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қабул шуд, боиси ифтихори тамоми мардуми Тоҷикистон мебошад. Зеро дар баробари тасмимгириҳои ҷиддӣ дар ҳалли як проблемаи муҳимтарини башарият, дар як вақт кишвари мо ҳамчун ташаббускори иқдомҳои башардӯстона дар арсаи ҷаҳон чеҳракушоӣ мекунад. Ин нуқта дар ҳамоише ки дар Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони истифодаи оқилонаи об, кафолати таъмини рушди устувор баргузор шуд, таъкид гардид. аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид дастгирии ёфтани боз як ташаббуси байналмилалии Тоҷикистон оид ба об нуфузи кишвари моро дар ҷаҳони муосир боло бурда, ҳамзамон аз ҷойгоҳи шоиста ба мавқеи сиёсии кишвари мо дар арсаи олам далолат медиҳад. Истифодаи оқилонаи об, кафолати таъмини рушди устувор таҳти ҳамин мавзӯъ дар Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши ҷумҳуриявии илмии амалӣ баргузор гардид. Дар кори ҳамоиш намояндагони дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорату идораҳо, масъулини сохторҳои шаҳрӣ ва ноҳиявӣ, инчунин намояндагони васоити ахбори умма иштирок намуданд. масъалаи дигар ин тарғиби ташкилотҳо буд ки дар ҳама воситаи ахбори умма аз тарафи коршиносони мо ва сардорини шуъба суҳбатҳо ва охиро гузаронда шуд. масъалаи дигар дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ аз тарафи раёсатҳо ва бахшҳои ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон семинарҳо гузаронда шуд ки оид ба ҳамин 10 солаи нав қабул шуда тарғибу ташвиқотҳоро ба роҳ монда шуд. Инчунин дар мактабҳо, дар таҳсилотҳои миёнаи умумӣ озмунҳо эълон гардида шуд ки барои 10 солаи нав ҷои аввал пешниҳод карда шуданд. аз тарафи нависандагони шоирон ҳам дар ин соҳа масъалаҳои доир ба 10 солаи об маърузаҳо мақолаҳои худро чоп карданд ки ҷойҳои ифтихориро якум, дуюм, сеюм гирифтанд. дар рафти ҳамоиш аз ҷониби олимони коршиносон ва мутахассисони соҳаҳои мухталиф дар мавзӯъҳои вобаста ба об, аз ҷумла таъсири барқарорсозии шабакаҳои обёрӣ ва заҳбуру заҳкашҳо ба ҳолати мелиоративии замин дар вилояти Хатлон, об сарчашмаи ҳаёту зиндагӣ, ҳифзи санитарӣ, экологии шабакаҳои обрасонӣ ва корезӣ, махзани иттилоотии асоси сарфакорона истифода бурдани захираҳои обӣ ва амсоли ин маърузаҳо карда шуд. дар фарҷоми ҳамоиш миёни иштирокдорон мубодилаи афкор сурат гирифт. имрӯз дар Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон роҷеъ ба омӯзишу шинохти Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ ҳамоиш баргузор гардид. Дар баробари донишмандону коршиносони тоҷик, инчунин дар ин тадбир насли 22-юми мутафаккири барҷастаи Шарқ Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ ҳам иштироку суханронӣ карданд. аз ҷараёни чорабинии мазкур гузориши ҳамкоронамон нақл мекунад.
бо меҳру самимияти хоса ва гулу гулдаста хулас меҳмоннавозии гарми тоҷикона 22-юмин насли Мавлоно Ҷалолиддини Балхиро масъулини Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карданд. Эсин Челиби Байру, масъули бунёди байналмилалии Мавлоно ва насли Мавлоно Ҷалолиддини Балхи бо олимону коршиносон ва мавлонодонҳои тоҷик сари мизи музокирот нишаст ва дар чорчӯби як ҳамоиш рӯзгор, зиндагӣ, будубош ва эҷодиёти Балхиро баррасӣ кард. Овони хурдсолӣ, сафарҳои пайҳам, дарёфти ҳамнишини муносиб, рӯзгори оиладорӣ ва осори гарон арзишу пурмутаво. Роҷеъ ба ҳамагии ин давраи рӯзгори мутафаккири барҷастаи Шарқ иштирокчиён андешаронӣ карданд ва то ба фалсафаи Мавлоно шакл гирифтани эҷодиёташро таҳлил намуданд. Хулас ҳамоиши имрӯза майдони муколамаи илмии коршиносон буд. дар бораи Мавлоно чӣ қадаре ки нагӯем кам аст, зеро худи фалсафаи Мавлоно ки таҳаммулгароӣ ва сулҳпарвариро меомӯзонад, худ як дунёи дигар аст. барои ҳамаҷониба омӯзиши ин нозукиё корҳои зиёдро мебояд анҷом дод ва фикр мекунам ин ҳамоиш қадами нахустин асту дар оянда ҳамин гуна тадбирҳо афзоиш меёбанд. Мавлонохонӣ ва само мавзӯи дигари меҳварии ҳамоиши мазкур буд ки иштирокчиён онро баррасӣ намуданд. Хусусиятҳои хоси мавлонохонӣ, назару андешаҳо роҷеъ ба само ва зарфиятҳои иҷрои мавлонохонӣ дар ин чорчӯб маърузаҳои пурмуҳтавову илман асоснок пешниҳод карда шуд. Бо ишора ба он ки гуфтаҳои Мавлоно аз арвақта дида ҳамакнун муҳимияти бештар пайдо карданд, фалсафаи эҷодиёти ӯ мондагору пурарзиш арзёбӣ карда шуд. Маснавии маънавӣ ки 10 соли Мавлоно дар эҷодиёти он сарф шудааст, аз пурарзиштарин мероси балхӣ на танҳо барои мардуми форси забон, балки барои башарият арзёбӣ гардид. Зеро ба андешаи иштирокчиён ҳамасола танҳо дар Амрико бо теъдоди 8 миллион адад ба фурӯш рафтани ин китоб худ исботи қадру манзалати он аст. дар фарҷом ҷонибҳо барои ҷоноб намудани ҳамин гуна ҳамоишҳо ва васеътар кардани доираи иштирокчиёни он изҳори ҳавасмандӣ намуданд. дар шаҳри Кулоби вилояти Хатлон бо иштироки масъулон ва кормандони соҳаи варзиш давоми 5 рӯз давраи омӯзишии ҳамбастагии олимпӣ баргузор гардид. Аз рафти ҳамин чорабинӣ Дилшод Назирмадов гузориш таҳия кардааст. дар толори бахши кор бо ҷавонон ва варзиши минтақаи Кулоб бо иштироки намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон давраи омӯзишии ҳамбастагии олимпӣ барои маъмурони соҳаи варзиш баргузор гардид. дар ин ҳамоиш директорони муассисаҳои давлатии мактабҳои варзишии 10 шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кулоб ширкат варзида оид ба барномаҳои давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рушди варзиш ва солимгардонӣ, инчунин омода намудани варзишгарон барои мусобиқоти интихобӣ ба Олимпиадаи тобистонаи 2020 ки дар шаҳри Токиои Ҷопон баргузор мегардад, ошноӣ пайдо намуданд. семинар дар якҷоягӣ бо Кумитаи Миллии Олимпӣ барои минтақаи Кулоб гузаронда шудааст ки дар ин семинар тамоми роҳбарони мактабҳои варзиши минтақа ва роҳбарони масалан соҳаи варзиш ки дар ин ҷо ҷамъ омаданд ки онҳо зиёда аз 25 нафарро ташкил медиҳанд. дар рафти ҳамоиш таъкид гардид ки бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон зери сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон варзиши тоҷик дар дохил ва берун аз кишвари азизамон мақому мартабаи хоса касб кардааст. аз масъулин ва мураббиёну маъмурони соҳаи варзиши минтақаи Кулоб даъват ба амал оварда шуд ки вазифаҳои хизматии дар наздашон гузошташударо самимӣ иҷро намоянд, то варзишгарони мо соҳиби муваффақиятҳои бештар шаванд. дар назди Кумитаи Миллии Олимпии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ҳамбастагии олимпӣ кулли 36 барнома пешниҳод шудааст ва чуне ки бори дигар такрор мекунам, мақсади асосии мо ширкат дар бозиҳои олимпӣ мебошад ва дар баробари ширкати варзишгарон дар бозиҳои олимпӣ дигар барномаҳое ки вуҷуд доранд, яъне ки ин тарғибу ташвиқи ҳаракати олимпӣ, солимгардонии ҷавонон ва дигар барномаҳо ҳастанд ва инҳоро мо бояд ки бо тамоми нозикиҳои инҳо бохабар шавем. ёдовар мешавем ки давраи омӯзишӣ барои маъмурони соҳаи варзиш давоми 5 рӯз идома кард ва дар анҷом иштирокчиён бо сертификати Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон сарфароз гардиданд. баргузории чунин ҳамоишҳо дар дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар дар назар дошта шудааст.
дар натиҷаи фурӯ рафтани бинои таваққуфгоҳи нақлиёт дар Ҳиндустон 8 нафар ҷони худро аз даст доданд. Тахмин меравад, ки ин бино аз асари боришоти зиёд хароб шудааст. Кормандони полиси Мексика 5 ҷангҷӯро безарар гардониданд. Ҳукуматдорони ҷумҳурии мардумии Чин бошанд, аз сабаби туман сатҳи миёнаи хатарро дар пойтахти кишвар шаҳри Пекин тамдид намуданд.